Ассалому алейкум мардум. Иди Қурбон муборак бошад. Боз гуфтум то наку ҳаво 80 ё 90% борон буд, не ки ба хоси худованд боронам назад. Як саҳар як кам тарак заду. Моям тарсон будем ки ози одам кам мебиёд, лекин худо ба шукр одам хеле бисёр омад. Ман мехостум ҳамчун порсола як навор кунем ва нишон тем. Соати 10 сар шуд, соат ози 12. Албатта ки як камбудӣ пайдо шуд аз ҳисоби надоштани микрофону калонка, то ин ки мо қироат кунем як маъракаи сар дем, лекин худо ба шукр домла овозшон баланд, маъракамона сар кардем. Ман инҷа хай гудако. Ассалому алейкум. Хуш омадед. Инҷа парк занҳо ҷудо шиштагианд, мардҳоям ҷудо. Инҷа ба зиягон кас да передават мекунем. Хуш омадед, на? Хуш омадед. Уже омад прямой эфир дай. Инҷа мумкин шояд ки баъз заифон намехоҳанд ки камера бағалтан, аз он ҳисоб ман дуртар мегирам. Инҷа язнамам омада ҷиянчам кати. Эй, say hi. Say hi. Oh my. No, боксёр Мансур. Салом. Инҷа деги ака Ҷамшед инҷа. Инҷа урра када диловаршо хизмат дае. Ака салом кунум катид да бордидум таса. Инҷа обомон. Инҷа арсикола ака Рустам ясбез ҳама либосои корӣ катед, костюм омада ака сарчиба марастиман акади. Инҷа арсикола овардан. Ака Ҷамшед пага бо хизмат да. Ака Ҷамшед аслан хуш омадед. Инҷа мевомон себу ози кам мондааст. Инҷа заифое ки занҳо гем ки мон ба хафа шудан ки мо заиф мегем. Занҳои Амрико хе пухту пас карда оварданд. Я пама Ассалому алейкум. Бачо хуш омадед. Ту да оҷа чӣ меомадист? Ба ҳазур. Инҷа ози ҳамин овардист яно. Инҷа ширкати Гебрилов ҳадиёша овардааст. Инҷа бошад. Анҷа ҷома логистикаям падарча тақсим кардем. Ҷома логистик. Say hi. Инҷа Гебрилов, инҷа кепкаю. Чизо падарча. Инҷа бошад камтар пас розыгриш мешавад барои гудако. Падарко барои гудако ташкил кардагим. Беғайр аз ин ози як коробкаи дига ҳаст. Мо ба ҷойнамозу Қуръону барои гудако тақсим мекунем. Учрат зиёд. Ҳай. Ассалом. Тараф ҷои мардино хай как всегда. Отдельно кам шитагиан, ин заифо худо ба шукр бисёр омад. Биён хуш омадед. Инҷа спонсоро кати якта гузарем. Life Garden, ресторани Сайҳуна ва Раҳматҷон ино. Tajik American Community бародари тоҷик яке комьюнити тоҷики худро доранд. Stars Coffee инам ширкати апай Зуҳали ино кофе худошон кофе меброранд дар Амрико мефурӯшанд. Ҳиҷома Муҳаммад медонен ҳама вақт ман реклама мекунам. Ҷома логистик Ҷамшед рафиқи мо акай Рустам, мачетем парикмахерскии мо акай Мустафо, адвокат Easy Right Шуҳратҷон, ширкате ки аз Филаделфия аз дигар тарафҳои штатҳо як чӣ мегӯн рӯзҳо такси на вызов такси заказ мекунед мебиёд. Акай Умед Аҳмадзода нигоҳи умед. Ин ширкати Сайҳуна ино бо ҳуҷҷатгузорӣ Нью-Йорк City Express Document Service. Нура надидестам чота неки рекламата мондем Нур тоҷикона хӯрок бо байфарзона Доирам Construction ин ширкати сохтумонӣ аз они апай Зуҳали но Асрори Production мешавад. Акай Фотеҳ Тандурӣ ташаккури зиёд барои повру барои ошу барои тамоми маърузи самбусаҳосунам омасод аст. Ширкати Меҳровар ин
курсҳои англисӣ метианапаи мастура ба занҳо топ сидел ширкати реклама кардему вайс дафа эйви язони азамат боз киҳо инҷа ба надидем мақсад амин ҳама ширкатҳои тоҷикон метавонед скриншот кунед гап занед инҷа бошад дузандагиҳо мо овардем аз тарафи дигар штат байрақи тоҷикистон кстати ини фарухай мо сарша пас кардем ку хай добро пожаловать здрасте Настя. на это за Габриэлов кто будет фотографировать, да, или нет? Или просто вы вместе? Окей. У меня есть знакомый, кто это тоже снимает. Тоже. Кстати, можно снять. Я тебя видео мекнем, как снимает. You welcome, guys. Бахазур. Она на кому нам блогер имрус пагам писарчашуна реклама мекнем, дастгирӣ кунен. Обод боше. Аминҷа ҳама очрат. Мо ҳамин сол камтар гостигап аз сабаби ҳаво шуда борон ки сар шуд мо дудила шудем мардино хуш омаде ҳама каса хуш омаде нака инҷо аз тарафи дега дуртар мондем то ин ки инҷа агарадид кардиям бародарон инам Саид ҷурай мо хуш омад Саидҷон инҷа дуюм деги мо тайёр шудааст ош сар шудам партуфтани ош поварои мо аз фоте тандурӣ акои фоте раҳмати калон ин повари номер один повар кан як таъриф кунем оштона ош ба маза шавад ин як повар дига инҷа ҳама повар ака шумо аки тоир наомадан ака дангича чӣ тайёрай ку амҷо ахай бад камтар пас ба тақсимш хай акам ба раҳмат калон барои супермаркет Ташкент барои скидкаи калон додан гӯшта ташаккур зиёд ташаккур гӯштому инҷа сабз ина самовор хай раҳматҷон хай как сидёт дар видеои ман ҳаст дар любой видео опа хуш омаде ҳама кас хуш омаде оғо мома инҷа картишка полный наоварди ака рустами картишка ва сабзи реза кунак резка реза кунак ҳама каса хуш омаде ҷамбаз не чи ҷамбаз мекунам видеома барое ки инҷа камкам бояд равиму бачаҳо ҳама каса хуш омаде ҷамбасти видеои мо дар чи аст ки албатта ки ягон маърака бе камбудӣ намешавад камбудӣ асосӣ буде ки ҳар дафъае ки мо маърака мекунем як камбудӣ кам шида рафтан мегирад ва дар оянда камбудиёмо ака хуш омаде бе камбудӣ ҳаракат мекунем банда бе камбудӣ намеша ҳеҷ вақт лекин мо ҳаракат кардистем ки ҳамин чизомон тайёр шуда инҷа дангича тайёр шуда соза янга хуш омаде ин дангичаи мо как всегда уже тайёр ми кани як дег катихе бардори бад як таъриф кардем ку акаи Шералия ана марҳамат кунед яки ҳама агар тақсими баъди ош тақсим мекунем ки замаштем да беҳтар раҳмат каланга камбудӣ чӣ буд ки мо ҳамин маърака бе микрофону бе калонка гуфта мегзарад барое ки иди қурбонӣ аст беғайр аз тоҷико дар ин ҷо аз дигар давлатҳоям меша аз дигар мамлакатҳоям мебиёну ва нахандан гуфта мо намондем шояд ягон 2-3 соат пас аз баъд аст ки мо иди қурбонимоно ки ҷамъбаст кардем марҳамат инҷа майдон гуфти вай аз далерун аст касе хоҳад баъд мусиқиша мемона дига шамонану дарши маслиҳатҳои худошона кунанд касе омад ташаккури зиёд мо хаёл кардем ки мумкин ки 500 кас 600 кас мебиёд боз ҳама вақта бар ин аз 1000 одам зиёд омад умедворам соли меомадагӣ бо 3-4 ҳазор одам мебиёд ки хеле хурсандия барои мо акози кардум гум хато мешад инҷа тамоми спонсорҳо тамоми бародароне ки аз дина шабкати мо дар ҳаминҷа ҷӯ мидан ёрдам кардан ҳама шумода раҳмати калон ва ба оилаое ки шабона кор хоб нарафта пухтупас кардан то ин ки ҳаминҷа муҳоҷирот як чи авход хӯрдан як ҳиссиёти миллӣ
авқотои хонагӣ, ҳамин авқото аз даҳанашон гум нашад. Гудакошон асос гудак дар инҷо озимо кӯтоҳ ҳам бошад, камтар микрофонро заказ кардем мебиёд кати калонка, камтар кӯтоҳ ҳам бошад. Дар бораи Тоҷикистон, дар бораи иди Қурбон, дар бораи иди Рамазон як кӯтоҳ маълумот метемон. Дар асос мефаҳмонем ки Тоҷикистон чи аст, ки гудакҳои инҷа бисёраш дар мактабҳои амрикоӣ хат мекунанд, бисёраш шояд ки баъзеаш тоҷикӣ ҳам надонад, лекин ҳамин ҳиссиётамон бояд дар қалби ҳар як гудак монем ки баъде ки мо мурдем рафтем, мо донем ки мо ҳамин меҳнатҳои кардагимона одамои дастонида монда мерем. Ҳаматонда боз як бор дига ид муборак бошад. Табрик ҳамаи шумоя. Боз як бор дига ҳамихе як каротки вид аз маъракаи мо. ҷои мардимон, ҷои мардак тишина, ҷои зонак ам фақат ҷиги. Салом алейкум. Бай бай.